No shot, no gimmick, no give me look. No plan, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on. Cock back, let it go like so long. Black suit, black tie with a slow song. Дуруд ба шумо, дӯстони гиромӣ. Дастаи мунтахаби наврасони 16-солаи Тоҷикистон наметавонад дар бозиҳои имсолаи Ҷоми Рушд ба пирӯзӣ ноил шавад. Дар даври сеюм дастаи мо бо дастаи Динамо Минск мусовӣ бо ҳисоби 2-2 бозиро хотима дод. Акнун метавонад дар бозии охир танҳо барои ҷои сеюм дар гурӯҳи А мубориза барад. Тафсири бештари моро пайгирӣ кунед. Дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар бозиҳои Ҷоми Рушд 2022 оғози хеле хуб дар бозиҳо мекунад, аммо онро то ба анҷом намерасонад. Футболбозони мо дар ҳар се бозие, ки ин ҷо баргузор шуд, пеш аз ҳама ба кушодани ҳисоб муваффақ мешаванд. Ҳоло Билол Бобоев як ҳуҷуми хеле зеборо анҷом медиҳад ва Масур Ғафуров бо дарвозабон рӯбарӯ баромад ва зарбаи аввалине, ки футболбозони мо ба сӯи дарвозаи дастаи Динамои Минск заданд ва дар дақиқаи 15-ум ҳисобро боз карданд. Бори дигар бибинед гузариши ин футболбозон, якдигарфаҳмии байни Билол Бобоев ва Масур Ғафуров чӣ гуна ҳам хуб аст. Онҳо аз аксулҳуҷумҳои хуб дастаи Динамои Минскро дар ҳайрат мегузоштанд ва ин голи аввалин ба онҳо рӯҳи тоза бахшид. Мансур Ғафуров, ки голи сеюми худро дар ҷараёни ин бозиҳои Ҷоми Рушд 2022 ба нишон расонид, бори дигар дар 18-ум, гӯем хато намекунем, боз як гузариши хеле хуб, боз як тӯбравоии хуби Мансур Ғафуров ва Мансур голи чорумашро ҳам ба самар мерасонад. Як бори дигар бубинед, хати муҳофизи дастаи Динамо Минск ниҳоят бад бозӣ мекунад ва ин ҷо ба хатогӣ роҳ медиҳад, аммо ҳамлагари мо аз ин муфид истифода мебарад. Бисёр ҳам хуб аст. Дарвозабон ҳам Иван Шимакович натавонист, ки пеши роҳи ин тӯбро бигирад. Ҳуҷумҳои пайдарпайи мо боз ҳам зиёд мешуд. Гумон буд, ки дар ин вохӯрӣ ҳам мо метавонем зарбаҳои хуб занем ва гол ҳам занем, аммо зарбаи Билол Сулаймоновро бори дигар дидем, ки хато буд. Ҳуҷуми хеле хуб буд. Инҷо тӯбрабоӣ дар марказ ба чашм расид ва аз байни чор муҳофизатгар зарбаи хуб задан ҳам ба футболбози мо муяссар гардид. Чунин ҳолатҳо дар бозии имрӯза хеле зиёд буданд, аммо баробари оғоз шудани қисми дуюми вохӯрӣ футболбозони мо, мисли он ки дар бозиҳои пешина бошад, онҳо имконият доданд, ки ҳоло гузариши хеле хуби Бандарека ва Бандареко дар дақиқаи 42-юм ҳисобро боз мекунад. Ин ҳамон гӯшаи дарвозае аст, ки футболбозони мо ду гол зада буданд ва ҳисоб тағйир меёбад, 2-1. Барои футболбозони мо дар ин бозӣ ба бохт рӯбарӯ шудан имконият намедод, ки муборизаро барои ҷои аввал идома диҳанд ва аз ин рӯ боз ҳуҷумҳои пайдарпайи мо, ки бо ҳисоби 2-1 дар сафи пеш будем, натиҷа надоданд. Вале ҳамин Михаил Бандаренко бори дигар дар дақиқаи 49-ум голи дуввуми дастаи Динамо Минскро ба самар мерасонад. Дубли ин бозингар аст, 2-2. Ҳоло бори дигар мо бубинем, ки чӣ гуна ин зарба иҷро карда шуд. Аз канори рости майдон партоби олӣ, панҷ нафар муҳофизатгарон ва ба ӯ халал расонида натавонистанд ва ӯ бо як ҷасти зебояш аз ҳама баланд ҷаҳид ва Суннатулло Исмоилов ҳам дар ин ҷо самти парвози тӯбро хуб муоина накард ва тӯб ворид тури дарвоза гардид. Сипас футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба ҳуҷумҳои барқосо гузаштанд. Бори дигар ин ҷо боз ҳамон бозигарон Мансур Ғафуров бо Билол Сулаймонов ҳастанд, вале ин ҷо тӯб зада намешавад. Ин ҷо ҳоло бошад, дӯстони гиромӣ, боз як ҳолати дигар барои голзанӣ буд барои футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Мо ба задани гол қодир шудем, аммо аз чӣ бошад, ки гурӯҳи доварон баробари Абрамов боз як голи дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ҳисоб накарданд ва ӯро аз ҳолати ғайрибозӣ маънидод карданд, ҳоло ки тӯб бо даст аз берун ба майдон ворид карда шуда буд. Муҳаммадшарифи Саидхоҷа, футболбози дастаи Кӯктош, Равшан ва ҳамчунин Хуҷанди Хуҷанд, имсол бо дастаи Шахтёри Солигорск шартномаи худро ба имзо расонидааст. Алҳол сайти расмии ин даста дар ин бора хабар надодааст, аммо расонаҳои Тоҷикистон дар ин бора менависанду мегӯянд. Муҳаммадшарифи Саидхоҷа Дастпарвари Академияи футболи Рубини Қазон буда, ин ҷоро ба анҷом расонидааст ва дар ҳайати дастаи ҷавонони Рубин бозӣ кардааст. Баъд аз он Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ба Тоҷикистон омад ва соли 2019 дар ҳайати дастаи Хуҷанд 10 бозӣ гузаронид ва як гол ҳам зад. Соли 2020 як бозӣ гузаронид ва аз он ҷо ба дастаи Кӯктош гузариш анҷом дод ва дар ҳайати дастаи Кӯктош 12 вохӯрӣ анҷом дод ва ин бозигар аз дастаи Кӯктош ба Равшан гузашт. Дар ҳайати дастаи Кӯктош 12 бозӣ анҷом дод, чор корти зард гирифт, се гол зад, як маротиба бозигари беҳтарин ва 294 дақиқа дар майдон буд. Аммо дар ҳайати дастаи Равшан бозиаш бештар буд: 13 вохӯрӣ, як корти зард дошт, як гол зад ва 1169 дақиқа дар майдон буд. Голҳои задааш ҳам дар ҳайати дастаи ҳам Кӯктош ва ҳам дастаи Равшан хеле зебо буд. Аз ин рӯ ин дастае, ки ҳоло ӯ интихоб кардаасту, Шахтёри Солигорск, дар бозиҳои Ҷоми Аврупо бозӣ мекунад, маҳорати Муҳаммадшарифи Саидхоҷаро нишон хоҳад дод. Муҳаммадшарифи Саидхоҷа, зарбаи ва гол! Кӯктош ба бозӣ бармегардад, 1-2, ва бо дастгирии мухлисони худ Кӯктош албатта ба камбек қодир аст. Камбек, он коре ки Кӯктош ин мавсим дар майдони худ хеле ҳам хуб анҷомаш медиҳад. Алексей Ларин, бозигари собиқи дастаи Истиқлоли Душанбе, шартномаи худро бо дастаи Пахтакори Тошканд ба муддати як сол ба имзо расонид. Ларин аз соли 2019 дар Тоҷикистон дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ мекард. Аз футбол канор хоҳад рафт ва умуман ба корномаи мураббигии худ хотима хоҳад бахшид. Алексей Ларин ҳам бозигаре ҳаст, ки дар Лигаи чемпионҳои Осиё соли гузашта дар ҳайати дастаи Истиқлол чор маротиба ба қатори беҳтарин бозигарони давр ҳамроҳ шуда буд ва ин бозигар ҳанӯз соли 2019 ба дастаи Истиқлоли Душанбе гузашт ва дар ин ҷо бозӣ кард. Дар соли 2019 Алексей Ларин 12 бозӣ дар ҳайати дастаи Истиқлол гузаронид, соли 2020 бошад, 16 ва ҳамчунин як маротиба бозигари беҳтарин буду як гол ҳам зад. Аммо дар мавсими соли 2021 бошад, ӯ дар 26 вохӯрии дастаи Истиқлол ба майдон омад, як маротиба ӯро иваз карданд, як гол зад, як худгол ҳам зад, ки ин ҳолат дар бозии байни дастаҳои Истиқлол ва ҳамчунин Хуҷанд рух дод. Як маротиба бозигари беҳтарин шудааст, 2315 дақиқа бозӣ кард, ки ин яке аз нишондодҳои рекордӣ дар мавсими футболи соли 2021 Тоҷикистон мебошад. Дар ин ҳолат ҳаракати ӯ ба фоидаи Хуҷанд буд. Дӯстони гиромӣ, ин буд он хабарҳое, ки мо мехостем имрӯз ба самъи шумо расонем. Боқӣ сиҳатманду пирӯз бошед. No shot, no gimmick, no gimme look. No plan, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on. Cock back, let it go like so long. Black suit, black tie with a slow song.